ҳавлии фурӯшие ки алишам мешавад бо мошин ва хона. масоҳати хонаҳояш 480 метри квадратӣ мебошад. 8 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. ҳуҷҷатҳояш 100%. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар гардиши Ленингради ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. аз ин тараф гардиши фабрика роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз ҳамин гардиш то хоная тақрибан 2.5 километр. ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи ҷомеъ Дуда ҷойгир мебошад. иборат аз 8 сотиқ замин ва 6 дар хона 480 метри квадратӣ. ҳама хонаҳояш таъмир дорад. ҳавлӣ бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад ва боз хотир расон мекунем ки 3 хонааш тёплӣ пол дорад. ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% қоидавӣ, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактаб, масҷид, мағозаҳо ҳамаш дар наздикиаш мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 1,600,000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. алишам мешавад бо мошин ё ин ки хона. рақамҳо барои тамосдида рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 15-16 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг занед, вариантотона пешниҳод кунед. хотир расон мекунем ки канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 937 14 55 15 танҳо дар ватсап ки телеграм муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. дар комментария фикри худатонро оиди ин хона нависед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.